айни ҳол дар Федератсияи Русия барои депортатсия кардани шаҳрвандони хориҷӣ дар вақти қонуншиканӣ шаҳрванди хориҷира доғи судиро бардошта намешавад. салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. дар мавзӯи як лоиҳаи қонуни нав суҳбат мекунем. Лайк монед ва то охирша бо диққат бошед. аввалан дар ҳаминҷа ба ҳамаи шумо як нафара тавсия метиҳам, агар бихоҳед ки проверка кунед ва бифаҳмед ки аз Федератсияи Русия шумо запрет доред ё ин ки не, дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp муроҷиат кунед, проверка мекуна ва ҷавобша мега. Пулиси Федератсияи Русия ҳаққи ихроҷи муҳоҷиронро дарёфт кард. Думаи давлатии Федератсияи Русия лоиҳаи қонунеро қабул кард, ки ба милитсия ҳақ медиҳанд то шаҳрвандони хориҷиро аз ин кишвар ихроҷ кунанд. дар ҳоли ҳозир танҳо додгоҳ ва марзбонон ҳақ доранд ки шаҳрвандони хориҷиро дар сурати даст ба қонуншиканӣ задан аз Русия ихроҷ намоянд. ҳамчунин дар тарҳи қонун омадааст шаҳрвандони хориҷие ки қарори ихроҷашон содир ё иҷозатномаи зисташон дар Федератсияи Русия бекор шудааст, то замони берун шудан аз ин кишвар ҳақ надоранд амволи ғайриманқул ё воситаи нақлиёт харанд, аз бонк қарз гиранд, мошин ронанд, издивоҷ кунанд, ҳисоби бонкӣ кушоянд ва дар ҳар як моҳ беш аз 30,000 рубл харҷ карда озодона дар ҳудуди Русия ҳаракат кунанд. ин гурӯҳи муҳоҷирон таҳти назорати махсус қарор гирифта вазифа доранд ки пайваста милитсияро аз маҳалли зисти худ огоҳ намоянд. чӣ хеле ки мо шумо медонем, айни ҳол дар Федератсияи Русия барои депортатсия кардани шаҳрвандони хориҷӣ танҳо қарори суд лозим мебошад ё ин ки дар ҳолати гузаштани границаҳо ана ҳамун коркунои марзбонон ҳақ ва ҳуқуқ доранд ки шаҳрвандони хориҷиро дар ҳолати ягон қонуншиканӣ аз қаламрави Русия депортатсия кунанд. ва гуфта мешавад ки Думаи давлатии Федератсияи Русия лоиҳаи қонунеро қабул кард ва гуфта мешавад ки дар ин лоиҳа омадааст аз иҷа пас ғайри ҳалномаи суд ва ғайри марзбонон ҳамчунон коргарони милитсияи Федератсияи Русия ҳақ ва ҳуқуқ пайдо мекунанд ки мисол дар ҳолати дастгир кардан дар вақти қонуншиканӣ шаҳрванди хориҷиро аз қаламрави Русия запрет бимонанд, яъне депортатсия кунанд. пештар ба назар бигирем, агар вақте ки коркунои милитсия дастгир мекарданд дар ягон ҳолати қонуншиканӣ мисол мебурданд ба шуъбаи милитсия ва баъдан аз шуъбаи милитсия ба суд мебурданд, бо тариқи ҳалномаи суд баъд решения мебироварданд ва аз иҷа пас ана ҳамун коркунои милитсия дар ҳолати дастгир кардан хичон ҳамин ҳақ ва ҳуқуқҳоро пайдо мекунанд. тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, ин буд оиди як қонуни наве ки дар Федератсияи Русия қабул шуд ва пешниҳод шудагӣ буд. мо хостем ки дар ҳамин мавзӯъ суҳбат кунем ва ба маълумоти шумо бирасонем. акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. бо диққат бошед. ёсинҷон нависонда. ассалому алайкум акаи Сорубон. мегӯянд ки паспорти ДТГ дошта бошӣ, ба Россия рафта наметавонӣ, номта алиш кунӣ мисол. ҳамин гап ростае ё ин ки не? ин гап 100% ростае. дар ҳолате ки давлат шуморо запрет мемонад, шумо дигар ҳақ ва ҳуқуқ надоред ки вориди Федератсияи Русия бишавед ва ба номи фамилияи иваз кардан вақте ки шумо ворид мешавед, ин аллакай як қонуншиканӣ мешавад. чунки мисол шумо запрет доред ва ному фамилиятона иваз карда бо роҳи ғайриқонунӣ вориди Россия шиданӣ мешавед. як кас нависонда: ассалому алайкум созӣ ака, ҳамин доғи судӣ дорам 237 қисми 1, ҳамира гирифта мешавад. раҳмат. 237 қисми 1, яъне ки статьяи авбошии хулиганӣ доғи судиро бардошта намешавад. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорубон, дар як видеотон гуфта будем ки дар шаҳри Душанбе чанд раҳо маҳкам мешаванд. ҳамин чӣ сабабе? тақрибан ягон як моҳ пеш буд мо видеоро карда будем бо қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ки чандин роҳҳои шаҳри Душанбе баста мешавад аз сабаби таъмир кардани роҳҳо, яъне ки баъзе аз роҳҳое ки фарсуда мондагӣ ҳастанд бояд ки ҳамвора таъмир кунанд. тӯли 2 моҳ ё ки 3 моҳ чандин роҳҳо маҳкам мешаванд. як кас нависонда: ин хабари хуб буд, камераҳо дар пешиходҳо меистанд, одам мегиранд, суръат баланд мекунанд. агар ҳамин чорабинии спринтерорам хуб мекарданд, боғз нағз мешуд, одам зиёдгирӣ шонад.
яъне ки мо дина видео кардем ва гуфтем ки аз рӯзи 20 июн ҳамун радарҳо ва камераҳое ки дар шаҳри Душанбе насб кардагӣ буданд аллакай ба ҷаримакунӣ шурӯъ мекунанд, аз ҷумла нафарҳое ки мисол дар дуюм сеюм полоса манъ мекунанд, ё аз ҷумла нафарҳое ки ремент намекунанд, ё нафарҳое ки суръати баланд қатъи мошин ҳай мекунанд, умуман 4-5 намуди қоидавайронкунӣ дар роҳа ҷарима таъин мекунанд ва мо ҳама тарафдори ҳамин ҳастем. Саторов нависонда: ассалому алайкум ака, мара милитсия дар Русия қапиданд, сари суд буроварда коғаз доданд. Видварения ҳамин депорт мешавад ё ки ҳоли видварения ҳамира чӣ хел бифаҳмем ака? Бале, ҳардаш запрет ба ҳисоб мехӯрад. Видварения аз депортатсия просто ки муҳлаташ камтар ба ҳисоб меравад. Билолҷон нависонда: салом акаи Сорубон, фақат Душанбеда ҳамаи минтақаи Тоҷикистонда монад илтимос. Радарҳоро дар назар дораи бародари мо оҳиста оҳиста дар тамоми ҷойҳо мешавад. Дар умум бояд 6000 радар ва камераҳои назоратӣ насб карда шавад. Як кас нависонда: салом ака, амнистия дар Тоҷикистон кай мешавад? 20 бошид менависам, ҷавоб наметӣ. Моро ҳам қариб 20 бошид ҷавоб мегардонем, мумкин ту гӯш намекунӣ, то охири видеоро тамошо намекунӣ. дар мавзӯи авф ҳичи гуфта наметонем. ҳеҷ чиз аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тасдиқ мешавад ва аниқ мешавад. чизе ки ҳозираш аниқ шидагӣ нест, пешакӣ мо ягон информатсия надорем. тамошобинони азиз ва гиромиқадр, мавзӯи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.